Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед ана мошинча. Ана ина як хоҳараки мо, обуначии мо овардаги аст. Мошинча хушрӯак будааст ки бардаро. Рости гап, мақсади фурӯхтан мегӯяд, камтарак мошин баландтар будааст, ягон мошини майдатар мегирам гуфта истода. Лекин мошинча хушрӯак, нархи арзон, нархи дастрас розӣ кардем. Срочный 110 ҳазор сомон. Аз хайр дорона 110 ҳазор сомон. Ана солаш 2018. Тонировка ҳуҷҷатош 11 моҳи дигар. 66 ҳазор километр пробег. Мошини камбудӣ надорад. Хушрӯак аст мошинча. Ана ин номаш Зотте аст бардаро. Зотте, Зоттеое ки мемонем, ки мошини хитоӣ аст. Ана мотор 1.8, 1.8 турбо. Диска баллонош нав. Нигоҳ кунед чӣ? Ин яки бо видаш тамом дигар. Зотте T7, Зотте X7. Пешаш бо чизе инаш хитоӣ дорем. X7 короче, 1.8 турбо. Стопчоша бинед чӣ хел аст. 120 ҳазор гуфтам, гуфтем не арзонтар монем. 110 ҳазор сомон розӣ кардем бардорем. Срочно диска баллон тут. Баллонҳои Мишлен доштааст. Ҳолати салонаш, ана салонаш бардаро. Кожош хушрӯ, чехолчошам бардаро, накидка чехолакои хушрӯ, ақибош дефлектор дорад. Ана боз чи дорад бардаро? Нигоҳ кунед, сиденье ручной будааст. Кожаный руль, мультируль, 66 ҳазор километр пробег кати. Марҳамат, на салончоша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Коробка автомат, старт-стоп, монитор, задний камера, наворотош аст. Болош бо пои панорама аст бардаро. Вай, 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 вай аст мошинчаина. Ҳаст хайр даро. Марҳамат кунед. Фикратон ҳатман нависед бардаро, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷи бошед. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Срочный. Бай, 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 бай аст мошинча. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед дар канали Автодубай таҷи бозиятҳои дигар. Мерседес Бенз Е класс 211 кузов, рестайлинг, солаш бошад 2008 сол, тонировка надорад, ҳуҷҷатҳои солона, не ки қаду қомати мошина шумо тамошо кунед бародарои ман. Мошинчаи тозагиша шумо нигоҳ кунед бародарҷонои ман. Нархша рости гап 88 ҳазор гуфтам, вале 85 мон гуфтам, гуфтам не, камтар дигар арзонтар монем ки ҷош ба савдо шавад. Гуфта нархаша 80 ҳазор сом ба розӣ кардам бардаро. 80 ҳазор нархи дастрас аст ин мошин ба. Ин аз вай 60 ҳазор, 70 ҳазорон меохи бардаро. Ман тозагиша бинед мошина, ҳуҷҷатҳо солона, мотор, коробка, кондитсионер, ходовой ҳамаш қоидави 100% гуфта. Мошин баъд ду ВД даст бардаро. Ма чорматик не, думатик. Диска баллоношам нав аст бардаро. Нигоҳ кунед, авангард аст охи. Ягон майда кор надорад бардаро. Мегиред, ҳай карда мегардед. 80 ҳазор сом срочный. Боз биёд аз наздик бинед, савдо кунед, махол кунед, арзон кунед, гиред. Агар арзон шуд, не ки нархи зур монед. Диска баллоноша нигоҳ кунед, пачка. Салон нигоҳ кунед бардаро. Тозагиша бинед шумо бардаро. Ман ягон ҷош кандагӣ, даридагӣ надорад. Люкчошам аст бо. Хуб, боз чӣ дорад мошин? Хулаш маълум аст, мошин тоза. Сиденье лифт, сиденье акустика Харман Кардон 2008 моҳи 04 бардаро. Хуб, боз чӣ дорад мошин? Мебельный руль, мультируль бардаро, обогрев сидений, 300 ҳазор километр родной пробеги худаш аст. Торпедоша нигоҳ кунед бардаро. Тозагиша нигоҳ кунед, инҷошам тоза аст. Дидед, 211 бошад, ана хел бошад бардаро, ба кирои гаштан аст охи. Марҳамат, як тонировкача намерасад мошинча, тамом. Арзанда аз ёне фикратон ҳатман нависед бардаро, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷи бошед. Аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас, мошинчаҳо беҳтарин, беҳтарин боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед. Нигоҳ кунед, мошинакҳо бисёр дорем бардарои ман, ҳамаш нархҳои беҳтарин дастрас кардӣ. Барои ин бардарҷонои ман ҳатман обуна шавед, подписаться кунед, то аз мошинчаҳои навбатиамон бехабаранд. Ташаккур зиёд, ба ҳаматон рӯзи хуш барои корина. Бай, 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 бай. Ана ин электромобилча тамошо кунед бардарои ман. Подписчикои мо, додаракҳои мо овардага, пачка даст нав, 1000 километр пробег дорад ё не? Ана солаш бошад 2024 сол даст, запас ход 510 километр. Ама хел. Ана ҳуҷҷатош дорад, ҳуҷҷат чи? Ҳуҷҷатош солона даст бардорад. Растаможка дорад, утилизация дорад, бо плюс ҳуҷҷатҳои солона ина синят поставить кардаги бардорад, транзит мошинча тайёр. Нарха нигоҳ кунед бардорад, 150 ҳазор сом, боз муомила дорад, ягон мошини бензинӣ бошад, алиш мекард, варианти алишам дорад бардорад. Марҳамат, на мошинчаки хушрак аст, бад нест. Ҷак G7 буд. Ҷак G7 даст бардорад. Иска балончашам бинед чӣ хушрӯ. Ана на вастухиёни бардаро. 1000 километр пробег доштааст, ки дизайнаш хушрак аст. Ҷакам бардор фирми нормал аст, мошинҳои зур дорад. Ана ҳолати салон, салони салонаш кожаный салон аст, пакетоша нигоҳ кунед. Кожаный салон, сиденье ручной, электричоша бинед чӣ хел аст. Инҷо монитор, аварийкаш, пробегиша гуфтем, 1100 километр аст. Ручош полукруглый. На торпедош салонаш кунем, кали чи чи меша биёварда. Яма заводить кунем кунем. Ман аз тарафаш. Ана заводить шуд. Дидед бардаро, дизайнаш нигоҳ кунед, инҷош латтагӣ будааст. Инҷош кожа ва латта комбинированный кор кардагиам. Лекин зур шудагиаст мошинча бардарои ман, бад нест. Нархаш ҳам нархи хуб, боз муомилаи хуб дорад. Биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардарои. Чӣ гуфтед? Арзанда аст ё не, фикротон ҳатман нависед бардаро, лайки фаромӯш накунед, бо канали 72 байтаҷӣ бошед. Аз канали мо мошинчаҳои арзон, дастрас, мошинаи беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай бай бай. Бай аст мошин. Бардарои ман тамошо кунед. Боз яктаи дигар Lexus RX 400 гибрид. Чӣ хеле ки бисёр гибрид мепурсед. 115 000 сомон нарх сиро шуда, камтар муомила дорад. Тонировка ҳуҷҷатош то охири сол. Мотор 3.3 мешавад. Ана мошин американка будааст, линкода мемонам занед бинед бардаро. 4 та баллони нав дорад. 4 баллон метиҳам бардаро. Қатиш ин баллон ба фикрам зими мумкин летний баллон дошта бошам. Баъд 4 та дига мегӯям, ба фикрам ҳаққи бошам, алиш кардагам. Баъд фаррои оригинали худаш доштааст. Ин фарроша бинед, алиш кардагам. Аз худаш бинед, ду хеле хушбӯ мешавад. Фаррои оригинали худаш будааст, ҳам фаррои оригинали худаш ҳам медодам бардарои ман. Барои ҳамин марҳамат кунед, на стопаш ҳам дига неги, стопаш хушрак будааст, на стопаш камтарак вид дорад ва аз пешаш маъқул нашуд. Барои ҳеҷ набошад пеш алиш кунед. RX 400 ана гибрид, мотор, коробка гибридош мегӯям, худ аз камбӣ надорад фтесалон. Ҳолати салон. Марҳамат бардарои, ин салонаш аст, кожаный салон, мебелни салон, чехолоша нигоҳ кунед. Чехолам доштааст. Сиденье лифт, память сидений. Ана обшивкош сиёҳ аст, лекин сиденьеош светлый бардарои. Ин кожаош ҳам мумкин агар кушода бинем, мумкин ягон 20% 30% алиш кунед. Винкола занед ҳатман бинед. 2006 моҳи январ будааст бардарои винколаш. Мошин боз муомила дорад бардаро, арзон карда мешавад. Нашуд арзон шавиш, биёед бардарои ман суҳбат кунед. Якта дута монитор доштааст, обогрев сидений бардарои ман. Хуб, мультирул, круиз контрол. Калиташ несту. Ман калитча биёрам, боз заводить кунем. Торпедош, салонаш. Хуб, боз чӣ дорад? Ин яқа кожаш пардагӣ будааст, хайр ба хайр аст, амиқа ҷош. Хайр, баъд калон шуда мерад неки. Хуб, боз чӣ гап занем бардарои ман? Кондитсионерашам кор мекунад, гуфтанам. Ана калита овардан, заводить кардем. Кондитсионераш кор мекардааст, бо ин бор дига пурсидам. Пробегаш бошад 334 000 мил. Неки ошибка надоштааст, ягон чек пекош. Мошин заводить шуд, мотораш гирён шудагӣ нест. Гибридаш ба фикрам нормал, ба фикрам ана нав мотораш гирён шуд. Чӣ хел ҳастанд бардарои ман, марҳамат кунед. Фикротон ҳатман нависед бардарҷонон, лайк фаромӯш накунед, бо канали 72 байтаҷӣ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин бовар дорам ҳатман пайдо мекунед. Инам нархи хуб, боз муомилаи хуб дорад бардаро. Чӣ хеле ки гибрид медонед, гибридҳо қиматтар мешавад охир. Гибридҳош хушбӯя химчистка мекунед, бисусу кор дорад, майда майда ман нишон додаму. Не ки бад нест мошин дар умум гирим агар. Ҳама хел не? Бардарои ман, тамошо кунед. XL мепурсед ку Camry 2 комплектатсия XL. Ана барои шумо бардарои ман комплектатсия XL сетша нигоҳ кунед, чӣ необычный хушбӯ, тёмно-зелёный аст. Сеташ бардарои ман гарени хеле богатый аст сети. Як тонировка кунед агар беҳад хушрӯяк мешавад. Мотор 2.5 аст бардаро, 3.5 не, 2.5 комплектатсияш хушбӯ. XL Америка. Диска баллоншош нав. Диска баллоншош нав, колесош тоза, ин як ҷош хароштигӣ доштааст. Метавонад як полировкача кардан лозим аст. Ҳам мойкам надорад мошин. Мошин нигоҳ кунед. Парктроникам доштааст. Парктроникам доштааст бардаро. ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали 72 байтаҷӣ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин бовар дорам ҳатман пайдо мекунед. Срочно бай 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 аст. Марҳабо бардаро, ана ин Авантеча як бор тамошо кунед шумо. 98 000 сомон гуфта истодам. Кани мебинем кани арзанда аст ё не. Рафтем. Баъд дар комментария нависед. 100 000 гуфтан, рости гап гуфтам, ака қимат аст, хеле хеле нарх. Хай 98 монед, ин мошин як бародарашон даст, шиносшон даст равон карданд ки ҳамин нарх бармон. Барои ҳамин бардарои ман дига мо арзон карда натавонистем. Худашон хай арзон мекунанд, савдо мешавад. Лекин мошинчашон бардарои ман бад нест, не арзон 70 000 не бардарои ман, 70 000 80 000 не. Барои чӣ? Барои ки бардаро аз ҳама сети қиматаш хато накунам, ин сет аст, хаки мегӯяд, чӣ мегӯянд сета. Баъд бардаро ин рестайлинг соли 2010. Ана дискои размери 16 кати. 2010 уже фарош облицовкаш медонед фарқ мекунад. Баъд тонировка ҳуҷҷат ҳамаи солома, тонировкаи 100% даст бардор. Просто плёнкаи проценташ паст дадагӣ, нигоҳ кунед, аз ин тараф камтар сиёҳтар метавонад. Хулоси гап ки хира аст. Плёнкои чи дадаган, не? Прозрачный тофтес аст. Барои ҳамин бародари ман плёнкоша бо камтар процентша баландтар мекунед, баъд хушрӯ мешавад. Този камтар бародари артур ман фикр кардам тонировка надорад даже. Хуб, задний парктроник дорад бародаро, комплектация S. Хуб, стопош фарқ мекунад 2010. Мошини задагӣ набудааст, як даст гаштагӣ аст гуфта мошина беа таъриф кардан баъд аст хеле. Вот салон, кожаный салон бародаро. Диска балонаш на панавас ки кузовш кор надорад, это дараша масла мекунед, камтар овоз дорад. Хуб, кори бинем катализатораш баъд дар ҷош будааст, кондиционераш ях тозагиша нигоҳ кунед, пробег 178 000 километр будааст. Пробегашам бисёр не торпедош. Яъне ҳолати салон чихолакошам хушрӯ, обогрев сидений, кондиционераш ях бардаршуда. Дидед на? 178 000 километр пробег, ошибка умуман надорад, полный бак бензин дорад. Дидед бардар, на ки зур аст, савдо кунед, арзон кунед бардарои ман мешавад. 198 ман гиридам по-любому савдо мекунед ку савдо кунед, арзон кунед, гирид агар мошинча зур аст. Рости гап нарха гап гуфтам ин шумо тамом. Чӣ хел аст бардарои ман? Фикротон ҳатман нависед дар зери навор, фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали 7 Дубай таҷи бошед. Аз канали мо боз мошини арзон дастрас боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бардар. Инта Опелча дорем ашка, анҷа фарқи Рексон дорем, инҷа бардарои ман Lexus 212 дорам. Lexus 450 даст бардару гибрид на бисёр мепурсад. Марҳамат дароид видеошонро аз канали мо тамошо кунед. Ташаккур зиёд, подписаться карданро фаромӯш накунед. Мерседес ча тамошо кунед бардарои ман. О, ана бай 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 бай. Боз якта дига бардарои ман Mercedes Benz E-Class 212 кузов. Ин 212 R бардарҷонои ман оригинал рестайлинг аст. 2015 аст, 2010 11 не. Хуб, мотор 3.5 бардарои ман мошинча американка будааст. Тонировка ҳуҷҷатҳо 6 моҳ 7 моҳи дигар доштааст. 155 160 гуфта ман гуфтем не арзонтар монем 150 000 сомон розӣ шудам, охири нарх накифта истодам. Кани як бор бинед кунед бардарои ман чӣ хел аст. Арзанда аст ё не, баъд фикротон дар зери навор нависед. Хуб, ин 2 ВД бошад, аку 4 ВД бошад бардаро. 2 ВД 4 ВД дорад ку. Нигоҳ кунед кузоваш 4 дар бесключевой доступ дорад бардаро. Вақте мо шам мекунем 350. Аз хайр доро бардаро. Бамперчош меки бамперо стили AMG будааст. Бесключевой доступ 4 та дар, ана ҳолати салон, светлый салон, кожаный салон, мебельный салон бардаро, задний дефлектор дорад, датчик слепых зон дорад, акустика Харман Кардон. Мошин 2 ВД аст. 2 ВД бардаро бо экономичный камрастар мешавад. Ин код занед бинед 2015 гуфтем 14 моҳи 11 бардаро 15 сол мешавад. Хуб, боз чи аст? Кожаный руль, мультируль, старт-стоп дорад. Бесключевой доступ дошт, старт-стоп дорад бардаро. Боз чи баша мебарам. Пробегша дар описании ҳатман мемонем бардаро. Боз чи гап занем? Обогрев сидений, шторка. Салонаш. Баъд нест мошинча накина. Як даст гаштаги даст тоза. Вин-кодашо занед бинед ки чӣ гап аст дар вин-код бардаро. Чӣ хеле аст бардарҷонои ман, марҳамат фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали 7 Дубай бошед бардаро. 150 000 срочный. Бай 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 аст. Марҳамат Opel харо ҳастед инҷа. Opel Astra H кузови универсал бардаро. Караван номерчоша бинед чӣ хушрӯ будааст. Мотор 1.8 қабурға 16 клапана, мотори беҳад зур аст. Номероша бинед 3000 подарка гуфтем. Ана 2007 сол мошин чиста германский бардаро, диска балончошам нав. Ҳолаташ бардарои ман нигоҳ карда истодам чӣ хеле ки хушрӯ аст. Боз муомила дорад 75 000 сомон нарх гуфта истодам. Савдо мешавад албатта. То моҳи март тонировка ҳуҷҷат дорад. Тонировкаш бошад 50% бардаро. 3000 номераш. Задний парктроник ҳам дорад. Багажаш нишон то истодам, маълум багаж бошад, багаж нишон то. Не багажаш бардаро, ҳатто насадшуда доштан. Хуб, боз чӣ дорад? Боз диска балонаш на пана 4 оинаш электропакет будааст. Дуташ не бардаро, 4 та оинаш электропакет будааст. Хуб, боз чӣ дорад бардаро? Гази евро 4 доштааст, круиз контрол доштааст бардаро. Парктроникаш спорт режим доштааст, коробка механика. Ҳолати салон бардарои ман. Хуб, штокчошам хушрӯ будааст. Пробег 395 000 километр, родной пробеги худаш аст. Торпедакош салонаш бардаро. Марҳамат харид харидоро бошед. Чӣ хел аст бардарҷонои ман, марҳамат фикратон ҳатман нависед бардаро, лайка фаромӯш накунед. Бо канали 7 Дубай таҷи бошед. Аз канали мо мошино арзон дастрас, мошинчаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 аст мошин бардаро. Ташаккур зиёд. Бардарҷонои ман нигоҳ кунед, меҳмонҳо аз худи вилояти Суғд, аз худи ноҳияи Ғончӣ омада буданд. Деваштиш бардарои ман ина. Рекстон овардаган, Сангион Рекстон. Ама хел нашуда ина номаш. Солаш 2005 будааст наки. Перевал чӣ омад перевал мошинча? Ине ки бардаро Мусо кати намехе Рекстоно перевал ба вақте ки мегаштан, ҳозира мошино намегашт қариб ки рости гап. Мотораш нав партофтагида, мотори БУ бардарҷонои ман. Ана қариб 20 000, 25 000 сом. Мехел мотораш вагон мепафтаги будан. Хулоси гап, мошин камбудӣ надорада. Камбудӣ лабавая шикастаги, майда шуда, корои хел дорада, лекин мотор, коробка зве. Камбудӣ надорад мотор, коробкаш. Нархша, бардарои ман, 69 000 сом мемонад, боз хушрӯ муомила дорад. Биёд, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред, бардарои ман. Намехел. Ҳуҷҷатош чӣ кака? Ҳуҷҷатош солона утилизация дорад, на нав кардаги диҳам, бардаро. Мошин бад не, бардаро, нархшам, бардарои ман, фикр мекунам, нархи хуб, бо хушрӯ арзон мешавад. Мақсад на чор диска, балонсошон напано аст. Хушрӯ арзон мешавад, бардаро. Нигоҳ кунед. Рекстон. Ҳозир салона тамошо мекунем. Диска балонош. Кожаный салон, кожаша нигоҳ кунед, се қатор аст ба фикрам, ё ду қатор мешавад. Сеюм қаторам сиденье дорад, бардаро, бале, доштаст пурсидам, се қатор аст. Ана сиденье ш, бардаро, яди се кусокша алиш кунед, агар бояд алиш кунед, дохилаем ранги муши хурдаги бурим, дардаги аст. 2005 сол даст, бардаро. Ана пробег ино важный ам нест. Коробкаш механика, э? Механик. Автомат ба пеш? Не, механик. Механика аст, педалаш неки калон даст. Механика, обогрев сидели. Ҳолаташ. Ин ҳолат дорад, ака, бародарам. Марҳамат кунед. Мультирулчаша нигоҳ кунед, лабовиша алиш мекунед. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Ҳафта Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас, мошинчаҳои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед, тамошо кунед. Срочно бай, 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 бай аст мошин.